ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навъ мошинои нав роӣ кардем, ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экранбада роӣ кунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи мошинои фурӯшии Toyota Camry 2, Daewoo Nexi, ҳастаи Toyota Corolla 1, Opel Vectra 2, Opel Sedan, Opel Caravan, Opel Astra J, Daewoo Nexi ва мошинои советскӣ ва Hyundai ва Opel Vectra ам ҳастай. Astra J, Sedan, Hatchback ва Caravan ҳастай. мошинои акселератори Москва роӣ кардагиам ҳастанд. хоб курси имрӯза бошад баъдон 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо ки маромад рафтем мошинои арзон. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозкаи хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Ака Ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бухтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорам ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. аз территорияи Москва, Московская област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамҳо шумо кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозкаи Ака Ёқуб компания боварӣ аст, маромад ба шумо тавсия метиҳем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёянд комфортно ба шумо тавсия метиҳем компания Ака Умарро. ин ака зиёда 10 сол аст қариб ки таҷрибаи корӣ доранд ва 8 навъи мошинои комфортни доранд. инами ҳамашон мошинои худашон ки қариб 8 навъи мошина аст ки мошинои комфортни барои мошинои аст ки барои оилавӣ бурдан отдельно, ҳаст барои занҳо отдельно мошин ва ҳаст барои мардҳо отдельно. 8 навъи мошин доранд ки мошинои комфортни замонавӣ кадомиша худатон интихоб кунед. компания Ака Умар зиёда аст 7-8 сол аст ки таҷрибаи корӣ доранд, яъне ки зиёда то 10 сол аст ки дар ҳамин система кор кардесиянд. ду та рақам аст ки ҳар ду рақамҳошон 24 соат кор мекунад. агар шумо хоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёед комфортно, ина ба шумо тавсия метиҳем компания Ака Умарро. мо ҳар компания тавсия наметиҳем. компания Ака Умар компания боварӣ аст, одамоне ки опити корӣ доранд. ҳар ду рақамҳошон дар имо ва WhatsApp дорад. аз номи канали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунам. маромад тавсия метиҳем комфортно рафта биёен ва дар ҳамин рақамҳошон занг занед, шумо фаҳмода метиҳанд. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яки мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон ки ай Москва Hyundai i40. соли бароишаш 2013 соле ки сӯзишвориш бензини холия авбио мотор 2 литра, коробкааш механика ҳолати мошини бадрон беҳтарин мошин, мошини салон аст. мошин мегӯяд тоза Hyundai i40. мошин мегӯяд ҳама ҷош мегӯяд комфортни, ҳамаи чизои наворотҳои ҳозираро мегӯяд дорад. баъдон азиз, светаш радной астай, пробегшам бениҳоят кам астай, бензини холия, дискови радной, электропакет, кондитсионер, обшин ҳама чӣ дорад. мошин мегӯяд экономия, бениҳоят мегӯяд нав астай. айни ҳол қарор дорад дар Москва ва фурӯхта мешавад бо нархи 735 рубл ки бо харидории конкретна бошо мегӯяд алиш мекунем. ва инчунин мегӯяд вариантҳои алишам дорад. метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед, яъне ки чӣ варианте ки боша пешниҳод кунед, худашон кадомиша ки интихоб кунанд. нагуфтем ба чӣ вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ин ҳамин рақамҳои расмӣ аст ки 24 соат кор мекунад ва рақамҳошон дар WhatsApp ҳамин хел чизо имо WhatsApp пайваст доранд. прамои рақам кор мекунад ва WhatsApp пайваст доранд. Hyundai i40 бениҳоят мегӯяд состояние сур. а як бародар тоҷики хумоя мошин, яъне вообще кам гашта бе ягон тариф. мошин мегӯяд дар Москва 735 рубл муомила доред ки алиш ба любой чи варианти худтона пешниҳод кунед. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва навори моро падлисаш кунед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадрон ки соли бароишаш 1997 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбио мотор мегӯяд 1.4 инжектора мегӯяд, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин
қарор дорад. 97 сол газ, бензин, мотор инжектор, радной краска, салон тоза, мошин хелаки дасти якудамда гаштеса. Мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегад 80% хадавои нав кадагастай. Салоншам тоза, радной краска, мошин мега тозакай, ягон сарапина расход надорад. Ҳолаташ беҳтаринай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 43000 сомонӣ ки бо арзон мешавад, яки алишне то қасуми холӣ арзон мекунад. мега омада мошина мега аз пеш бинен. якумаш рақамҳои Тоҷикистон кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия аст. инашам кор мекунад. инашда WhatsApp имо пайваст доранд. 1 сола ҳуҷҷат кардаги тайёр мошин мегад нахада омада бинен. дар ноҳияи Хуросон 43000 сомонӣ муомила дорад. маълумот занг занен. дӯстони азиз, шумо дар агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника, ягон хонаҳои иҷора, ягон асбоб, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромат рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. лайкора фаромӯш накунен, навора подлисаш кунем. мегзарем ба сеҳи мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A сайбадрон ки соли барои 1990 аст, ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробкааш механикаи мӯчишӣ мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аккумулятораш мега пачкаи мотор мега расход надорад. документош мега солона аст, яъне ки 11-10 моҳи дига мегад мондагия мега ҳуҷҷаташ қариб ки 1 соли дига аст бадрон. хоб документош масалан номро ва сатфои салоншам тоза. хай мошин обшим нархишта арзанда аст. мошин бе ё нархи арзон. нарша мега 17000 сомон мега бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбе назди ЖД вокзалда. Душанбе дар назди ЖД вокзалда. дута рақам аст ки ҳар рақамошон кор мекунад. якташ рақамҳои Мегафон Тоҷикистон ва дуюмаш Тисел аст. шахсоне ки мехарем метавонед ки айми рақамҳо маълумотҳои бештарша гирен. 92 сола мошин мегад нахадои хай намихел дар навори десен чӣ хелай мошин мегад сод аст. ягон маълумотҳои иловагӣ агар хоҳен агар фаҳмида шумо занг занед, шумо да фаҳмода метиҳад, не ки мошин бисёр не хай камтар мегад муомила мекунем. нахаду марва шахсони харидор метавонен занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадрон ки дар кузифи сидан светои сафед нархи арзон. соли барои 1993 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. абиомоторош 1.6 литраи коробкааш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краска свети сафед, салоншам тоза, люкам дорад. мошин мегад балоншам ҳолати корияи мошинча мегад нахадвай ва 8 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. ихе нархода дига мошин намёбин. Opel 97 нархаш 19000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. мошин бадрон айни ҳол дар шаҳри ҳисода шаҳра ки дар шарорада қарор дорад. шаҳри ҳисор дар шарорашда қарор дорад. харидори аниқ бошад мега мошина мега аз пеш омода бинем бо ягон сум муомила мекунед. 97 сол намхали свет нархаш арзон аст бадрон Opel Sedan. ин ҳами рақамҳо Мегафон шуда. шахсоне ки мехарем метавонед ки бештар маълумотҳои пурра ва аниқша аз ҳами рақамҳо гирен. ба хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш накунед. гузоре ва шахсоне ки мошинхар бошед маълумот ҳар як рақамҳои мошино дар поёнаш навистагиаст метавонед занг занед. лайкора гузоред ва навори моро имконот бошад дар ки ҷое ки метавонед силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. бо як мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Camry 2 аст ки сайстани тоза. соли барои 2007 соле ки 34 бензини холия абиомоторош 2.4 литраи коробкааш автоматае сайстани мошин мега беҳтарин тоза. салон тоза, электропакет, кондитсионер, радной краска, мошин мега хай ҳолаташ беҳтарин ай. шахсоне ки мехарид харидори аниқ бошед бо маълумотоша мегирен. мошин айни ҳол мега дар Душанбе мега соҳибаш нархша мега 105 та мегем бо муомила дорад. 105 та савдош дар назди капоти мошин. мошин салон тозакай ҳамаш раднӯяй. ака намедонам ки мақсади Европа мақсад мисол СК Дубайска иша нагуфта хай харидори аниқ бошен занг занед. ин ҳами рақамҳои Мегафони соҳибшуда. фақат одамони харидор мегад беҳуда нороҳат накунед. мошин дар Душанбе. дӯстони азиз метавонед занг занед. кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима нависед пешкаштон мекунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 2 аст бадрон ки намхали светои сиёҳ. соли барои 2009 солае ки 34 бензини холия абиомоторош 1.8 литраи коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад.
балонош ҳолати кӯрия, раднои краска, диска, салон тоза, хай мошин соза мега. Бештар маълумотша аз соҳибашон мегирен. нархи мошина мега 87 мега. бисёри баъд не камтар меган муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар Душанбеда. шахсоне ки харидори аниқ бошад метавонед ки аз рақамҳои тисели поёнбуда бештар маълумотша мегирен. дӯстони азиз, боз такрор мекунам ки шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон хонаҳои иҷора, асбоба, ягон мақсад хӯрокавория, чизе ки барои фурӯхтан фарқ надорад, мевагия чизе ки набошад, марамат рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. фақат ба хотири меҳнатҳо лайкиро фаромӯш накунед, вале ки лайкотон хеле аст. систай лайкора занед, навора пайсаш кунед, чӣ навъи маркаи мошини мехаред, нависе пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст дӯстон, ки дар кузифи хечибек соли барои 6-1998 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотори 1.6 литрае, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳолаташ беҳтарина мегӯяд. биё мега аз пеш бин мега баъд чақчақ мекунем. мошин бадор инам хеле свет аста, инам хеле салонша, ина ҳама ҷош нахада 4 дискавои рамашка дорад. соза нархша мега 42 000 мегем, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахта. омада мега аз пеш бинен муомила мекунем ва номерош номерои транзит 42 000 сомонӣ дар пойтахт. рақамошон тисел. маълумотҳои мондагиша метавонед ки аз соҳибашон гирен. марамат. мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ аст дӯстон, ки Daewoo Nexia астае, ки инам хеле светои серебристи. соли барои 6-1994 астае, ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотори 1.6 литрае, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балоношам хай средняй, салоншам боли менай ва газаш гази калбаса будаям. хеле маълумото. мошин мега хай сайзтри, на зур на безеб, ҳолати курияй. нархи мошин мега 11 000 сомонӣ аст, бо арзон мекунем. мошин бадор дар территорияи ҳамон пойтахт дай. нархаш 11 тай, харидори аниқ боша мегӯяд, омада аз пеш бинад, муомила мешавад. рақамҳо мегафонш аст, метавонед ки дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 9-ум мошини фурӯшӣ. бо як мошини фурӯшӣ аст дӯстон, ки Opel Astra F аст, ки дар кузифи караван светои сафед. соли барои 6-1995 астае, ки ҳам газ ҳам бензин дорад. мотори 1.6 литрае, коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторша мегӯяд як ҳафта пеш мегӯяд нав каде. моторош мега нав кадаги астае. краскашам хай ҳолати кӯрия, салоншам сода аст. хай бештар маълумотша аз соҳибашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 18 000 сомонӣ, ки бо хай ягон сум мумкин муомила мекунанд. дар шаҳри бохтар 18 000 сомонӣ мошинам хеле сайзтин астае. хай мумкин ягон кор дошта боша, хай мошини бекор намешавад, магар ки ай мошини расход соли 95 97 98 любоиш расход дорам ладурон. рақамошон мегафонад шахсоне ки мехаред, марамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, ки Mercedes-Benz C-класс астае, ки сечка соли барои 6-1997 астае, ки сӯзишвориш дизеле, объём моториш 1.8 литрае, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% ҳолаташ беҳтаринае. 4 дискаҳои молодёжни, салон тозаи, раднои краскаи хадавои дорад. мошин мега ҳолаташ 100%. нархи мошин мега 45 тай, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахт, ки дискош дискои зур будае. хай шахсони харидор боша мега бо арзон мекунем. мошин дар Душанбе 45 тай, рақамошо рақамҳои авион. дута электропакет дорад, метавонед ки бештар маълумотша гирем. мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ. ваз 21099 ҳастае баъдон, ки мошинои советский намхали мошин. соли барои 6-1998 астае, ки ҳам газ ҳам бензин дорад. мотори 1.6 литрае, коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторош мега 1.6 инжекторае бадрон. хай балоношам ҳолати кӯрия, 4 диска, салоншам тоза. мошин мега нахадвай, на безеб, на зур, ҳолати средни, неки нашуд ҳуҷҷат пуҷати хечиша ягон чӣ гуфтагӣ нестае. хай хитон бо зангда мепресед, дигар маълумотша мегирем. нархи мошина мега 7200 сомонӣ аст, бо камтар мега муомила мекунем. мошин бадрон дар Душанбе да. шахсоне ки мегиред, марамат занг зад. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео